Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахште J. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хонаҳои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои экранбада роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имрӯза нархҳо сар мешаванд аз 55,000 сомонӣ ки хона замин. Ҳастай квартираҳои фурӯшӣ сета аз шаҳри Душанбе ки бо нархҳои арзон, ҳастай аз территорияи шаҳри Бухтар ҳам квартира, ҳам хона ва ҳастай хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи дӯстони азиз шаҳри Ҳисор, аз ноҳияи Рӯдаки ва аз территорияи Хуросон ва территорияи Вахшам ҳастай. Бо аз дигар территория ноҳияҳои шаҳрам хона замин квартира ҳастай. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 161 сомонӣ. Мо бошад навори имрӯзаи худам муроса мекунем то охираш тамошо кунем. Маромад рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як компания грузоперевозка хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки компания Яка Ёқуб яка борои шуморо аз территорияи Москва ҷамъ мекунад ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш оварда мерасонанд. Ва инчунин 25 та ноҳияи территорияи Хатлон, шаҳри Бухтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Халхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор дигар дигар компаниҳо территорияи Кулоб ва дигар территория намераванд. Дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам, мақсад ки территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва территорияи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. Бо мошини майдаам дорам ки метавонад ки бори мошини майда карди борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз территорияи Москва, Московская област бора қабул мекунанд. Агар шумо аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳар сешда имо, WhatsApp пайваст дорад. Грузоперевозка Яка Ёқуб компания боварӣ аст, мардум ба шумо тавсия мекунам. Ассаламу алейкум, подписчики Рахште J. Ассаламу алейкум, достони азиз. Сегодня я вам хочу показать наша работа, то есть наша фирма, реально или обман. Потому что предыдущее видео админ Рахште J рекламирует наш офис, то есть наша компания. Там много кто звонит и говорит, да, можно доверять и так далее. Ну, короче, в общем, я вам сейчас все покажу, это реально или нет. Я по поводу Умрахач Паломничества, уважаемые ребята. Оставайтесь с нами, и дальше вы сами все увидите. Уважаемые друзья, те, кто нам не доверяет, вот, пожалуйста, паспорт. Короче, паспорт Тоджикон, паспорт Узбекистан. Короче, много чего есть. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ имрӯза аз Сайдустон қарор дорад дар территорияи Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки Ленинский район дохил мешавад. Пеши фабрика дар тарафи Ленинский, дӯстони азиз, пеши птица фабрика. ҷои беҳтарина мега сирошна фурӯхта мешавад. Якхонага квартира ҳастае ки дар шашум ошӯна қарор дорад. 34 квадрати метрен ки зиётишкатияе. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термиз ҳама чӣ дорад. Дар поёни дом аптека, мағозаҳо ҳамаш дар ҳамин поёни дом, ҳамин домда часпидагӣ, яъне ки боло квартира тагшда, яъне супермаркет, мағозаҳо ҳастай. Пеши мактаб, яъне ки пеши хонада хоб ҳастай, роҳи калон, мошингар ҳамаи намуд самт, коллеҷи мактаби коллеҷ ҳастай, мақсад бозорча ва дигар чизое ки дар пеш ҳастай. хона ремонтра барои зиндагитон 100% мешавад. бо ошхона, баня, кухни, сари роҳ пеши коллеҷ ва пеши бозорча. дастрош намегад пул дар кора мефурӯшад, бо нархи 170 та боз муомила дорад. бениҳоят нархи арзон, лаби роҳи калон, ҳамаи намуд сам айҷа рафта мешавад. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳиб шуда ки прамои кор мекунад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг зада бештар маълумотша гирен. прамои рақамҳои соҳибшон рақамҳои мегафон ҳастанд. шахсоне ки мехаранд боз мегад муомила мекунем. маромад бештар маълумот 170 та бо савдо мешавад. агар шумо дар охали реклама боша, агар барои мақсад реклама кардан, маромад сурат маълумот шуда ки мо фурӯшта мегузорем. кадоме ки ҳамин квартира мехарад, маромад занг занад. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ арзон аст ки аз шаҳри Душанбе. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт, дар маҳаллаи Зарафшон 2, дар назди беморхонаи инфексионӣ. ҷои беҳтарин, лаби роҳ, ҳама чӣ дар наздикишае.
дӯстони азиз, документални духонага ҳастанд ки сехонагам када метонен. дар ҳафтум ошӯна қарор дорад. 64 квадрати метра пӯнуш, яъне ки супермаркети Мастерок. ҷош ҷои беҳтарин аст ва рӯпарӯи сафорати Амрико, яъне ки рӯпарӯи посолствои Амрико США. ҷош бениҳоят хуб аст. خب خانه коробка аст, мақсад дигар ремонташа хитон мекунем, ба ҳам хотир арзон мефурӯшанд. духонагай ҳафтум ошинадай 64 квадрат, даже чорхонагай сехонагай када мешавад, ки худуш документални духонагай бардором. дастроshна мегад мефурӯшад бо нархи 170 та боз муомила мешавад. бениҳоят вариантҳои хуб аст. дӯстони азиз, ина рақамошон аст, промои мегафон кор мекунад, вай рақамошонда ватсапам пайваст доранд. шахсоне ки мехаранд мегад боз ягон сум муомила мекунем. зарафшон дӯстони азиз, рӯпарӯи мақсад посолствои Амрико. промой дар ҳамин рақамошон занг занем ва ҳам ватсапам дорам, бо метавонен қайчон чақчақ кунен, арзон кунен. ҳамаи шароитош, ҳамаи документош 100% сехонага мешавад. лайкора фаромӯш накунед, навора подписааш кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон, ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, лаби канал гуфтагааст. айхи номушам мегад насоси 26 мегуфтиянд. лаби роҳ пеши медпункт мактаб, лаби канал ҷош ҷои беҳтари лаби роҳ дабуда. обшим 12 сотиқ замин мавсуд аст, бардорон ки 3 дар хона дорад. дар хона зиндаӣ када мешавад, мақсад ки дар трезаҳош аст, ин суратҳои пешинаша обшим хона мега соз аст. бо дараҷа бо як ҳама дигар шебинам обсфечам гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. якта калидорча, якта ошхона баня дурушта, яъне ки калидор ва баня дар дуруша бардорон ва 3 дар дигар хонаи хеле бараку 12 сотиқ замин аст. документошам 100% мегад дастроshна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ, ки боз муомила мешавад. 105 000 сомонӣ. бениҳоят мегад зарур астем ки просто сум дар кор мегад, ба ҳам хотир мефурӯшем, яъне ки срочна. агар одамони харидори аниқ бошанд мегад бо арзон мекунем. рақамои якуминаш даст Тоҷикистон, имо ва дуюмаш рақамои WhatsApp Россия. обшим дута рақамошон ишам кор мекунад, ки дигар маълумоти пораша аз собиша срочна бо муомила савдо дорад. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, поёни Корбон, пушти Семен бозор ва яъне ки роҳи Гравзавод бардорон. ҳамагӣ 2 сотиқ замин мавсуд дорад, ки 4 хона кардагӣ тайёра, ки хонаҳои дуошона, якта кухни, 2 баня, 2 ҳоҷатхона, якта подвал ва ремонтҳои замонавӣ. аз рӯи калон тақрибан 700 ва 800 метр роҳ аст то хонаайрои калони Главни. ҳуҷҷатҳои хона 100% пеши Семензавод, яъне ки таксиҳои домиям, яъне ки таксиҳоам мегзаранд роҳи Гравзавод. дӯстони азиз, хона хай бо ҳамаи усулобиёш аст, ки мақсад ки хай шаҳр нест фаҳмода, нархаш яъне ки 395 000 сомонӣ аст, ки бо муомила мешавад. ҳамин қадар гуфтага аст, бо кадоме ки мегирад муомила мекунад. нархош ва маълумотош дар рӯи экран. агар ба шумо маъқул бош, рақамошон аст ва билон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотша гирем. аз шумо хоҳиш мекунам ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира занед, фаромӯш накунед ва силикаи навора подписааш кунед. агар ба шумо хонаҳои арзон дар кор бошад, дар ахир наворамон хонаҳои арзон аст, метавонед ки вайёршам тамошо кунед. лайкора фаромӯш накунед ва навора подписааш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Вахш, яъне ки Гули Сурхда. территорияи Навбаҳор Булутарак, Вахш, территорияи Гули Сурх. 4 сотиқ замин масоҳат дорад, бардорон ки 3 дар хона кардагия, ки баня, кухни, об, свет, дар пешаш мактаб наздикай, хоб сешанбе бозорам мегад наздикай, хона тайёр аст, ҳамаш ремонтҳои замонави фасад масад дадагӣ аст, яъне ки медори фақат зиндагӣ мекунӣ. обшим хона тайёра. инам хеле хонаҳои барака, яъне ки ҳамаш мақсад културна кадагия бардорон. агар ки кадоме ки наличка мегирам мега арзонтар метиҳем, срочна пул дар кор бардорон. ҳамин хона уже хеле ки дар фурӯш, мақсад ки нархи навошон туғри нагирифта. агар харидоре ки наличка боша мега хай муомила мекунем, ҳамин якада мақсад ки сум дар кор шуда ба ҳам хотир фурӯш дамондиям. ҳастай рақамошон тисел кор мекунад. шахсоне ки аз территорияи Вахш хонахар ки бошад, марамат занг занем. дӯстони азиз, боз муомила дорад, фақат одамони харидор. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ.
як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Гарадоки дар поёни бозори Балх дар канечкаи маршруткаи 47 яъне ки хай камтар мақсад ки як тарафи шаҳр да. Дӯстони азиз, хона мақсад ки чанд хонагара чорхонага кадаги аст номаълум аст, яъне ки обшим хона чорхонага кадаги аст. Дар дуюм ошона аст, яъне ки домшам нагуфтанд ки обшин чанд этажа аст, мумкин ду ошона бошад, яъне ки домои пастаки ду ошона мумкин ҳамхеле аст, барое ки нархаш арзон. Ва 74 квадратай обсвечам аст, хайнам хай ремонту кадаги аст. Хона яъне ки холия бе ягон чизи чора надорад, фақат хонаи ремонтдор бе чизи чора. нархша 280 та гуфта бардони азиз, хай бо маълумотои бештарша худатон мегирем, барое ки маълумотои хона хела кам аст, фақат адресша яъне ки маълумотои пурраша нагуфтиянд ки мақсад ки чанд қа арзон мешад, чанд қа нархи асосиш 280 та навистиянд. Территория дӯстони азиз канечка 47 поёни бозори Балх. Шахсоне ки мехаранд бо занг зада аниқ кунед гирен. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар дар 14 микрорайон тарафи Лоҳутӣ. Як хонага квартира аст ки дар 3 ошона қарор дорад, 33 квадрати метр бо све таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. ремонтушам ремонтои беҳтарин аст дӯстони азиз ки обшим хона тайёра барои зиндагӣ кардан. нархаш 180 та боз муомила мешавад дӯстони азиз, хай рақамошу рақамои мегафон кор мекунад. шаҳри Бухтар 14 микрорайон территорияи Лоҳутӣ. хай шахсоне ки мехаранд бо метавонед ки мақсад занг зада маълумотои пурраша гирен, аки чизи чораша метия намета инаша гуфтагӣ нест. дояни квартира дар 3 ошона, як хонага 33 квадрати метр. рақамошу мегафон аст, марҳамат бештар маълумотша гирен. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатумон я лайкира мезанем, фаромӯш намекунем ва агар ки имконият бошад навори моро дар WhatsApp имо палисаш мекунем. ва аз куҷое ки ба шумо хона, замин, квартира ки лозим бошад дар комментари нависед, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино дар тарафҳои маҳаллаи Обчакор. дӯстони азиз, якум кӯча тарафҳои Гаҷалака меганша назди 201 дивизия вайни Гарадок гипразем обшим ҳамачи дар саховат наздикишда. обши мактаб, бозор ҳамачи мега пешашда ҷош ҷои хуб аст, соҳибшон наистиянд. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, як калидор, як ошхона, баня, кухни. дӯстони азиз, дута ошхона узрезиё ки дута ошхона, якта подвал ва якта хона дигаш адена зали кушод ва дӯстони азиз, қариб ки 4 сотиқ замина мега соҳибшон ки сев аздачада, яъне ки 4 рона нестай обшим. назрда мактаб, бозор, садик ва дигар чизо ҳастай. обсвеча мушкилӣ надорад. нархи хона мега 380 та боз муомила мешавад ва рақамошон мегафон ҳастай. хай шахсоне ки маъқул када бошанд, мехарида бошанд, рақамошон мегафон метавонед ки бо занг зада бештар маълумотои пурраша гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем пеши мактаб, масҷид ва райони дӯстони азиз Сино. райони Сино, шаҳри Душанбе, Гипразе пеши мактаб ва масҷидда медоред зиндагӣ мекунӣ. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 50 квадрати метр бо ремонтҳои замонавӣ таъмин аст ки медоред фақат зиндагӣ мекунӣ. нархи хона, яъне нархи квартира 261 000 сомонӣ ки муомила дорад. дом чанд ошона буданша нагуфтем ва дӯстон азиз, инчунин документҳои хона мегӯяд соза, яъне ки ягон мушкилӣ надорад. шаҳри Душанбе, Гипразе пеши мактаб Садик ва назди Роҳда. хоб инашам рақамош наста мегафон. хай шахсоне ки мехаранд бо як бор дигар маълумотои пурраша гирен, ҳамиқа квартирое ки мода мақсад ки пешкаш шудаги. хай навора то охираш тамошо кунем, бо устам хона ва дигар чизо дорем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар маркази шаҳрда. духонага квартира аст ки дар 6 ошона қарор дорад, 56 квадрати метр ки агар сехонагам кунед, яъне ки проекти мақсад ки кушоди 56 квадрат сехонага проект буряд. лаби роҳ да дӯстони азиз, ки ремонтушам ремонтҳои хуб аст, бо ҳама шароитҳои зиндагӣ хона мегӯяд ба ҳама шароитош катӣ, яъне тайёр аст.
ин хона ҳам алиш аст, ҳам фурӯшӣ аст. Агар мошинам боша мекад, мошинам мешавад. Агар ки мошинам қабул мекунанд. Агар кадоми сумка дигар нархш 250,000 сомонӣ савдо дорад. 250,000 сомонӣ аз территорияи Ваҳдат. Шахсоне ки дар комментария хоҳиш карданд ки духонага аз шаҳри Ваҳдат арзон монад. Дӯстон азиз, ай шумо занг занед, қачон савдо кунед, муомила кунед, хай мумкин арзон мекардагиз марамад. Мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, дӯстон, ки қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз назди духтурхона. обшуви 3 сотиқ замин мавсуд дорад ки дудар хона кардагаст, хона карока гидаш полни худ маҳкам. Дӯстон азиз, назда мегад мактаб духтурхона ҳастай. даруни хонаҳо мегад 4 басе ва 3 басе хеле дурнушон ам хеле ҳастай. ва дӯстон азиз, инчунон мегад ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% мегад дар номтон мекунам. срочно мегад пул дар кошта мегад хонара фурӯш дам. нархи хона бадрон 56,000 сомонӣ. яъне ки 55 ва 56 ҳамин хел нархай муомила мекунам бо. ба кадом шахсоне ки аз территорияи шаҳри Ҳисор хона ки лозим на нархи арзон метавонед ки занг занед. дӯстон аз одами коргара мегад, фақат одамони харидор мегад занг занад, чунки мегад ки кадом намехара беҳуда нороҳат накунад. аз 55-56,000 сомонӣ муомила дорад. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.